السلام علیکم خانم عزیز. زنده سالم و خانه سلامت باشین. همین کسانی که عمره میبرن شما را که حج میرین از امر بالاترتون خواهش کنید که یگان سوالای نمیخوایم مثل فقهی وقتی که برمیآید که مثال مانند مثال حیض نفاس مثال یکی میگه یگان زن در تعال میکنه مثال نفاس میشه و چه طواف باید کنه یا که مثال که مود مثال که نه از مکه او شرط های خوش داره با اما حج عمره شرط خوش داره مثلا اینا نگاه کنید در مینا 3 شبانه باید که ما استیم ما حج رفته بودیم حج عید قربان رفته بودیم در مینا اگر شما یک شب اگر کم خوراوین کو حج شما باطل میشه 3 شبانه رو در مینا باید ایستین در مزدلفه شب باید که تا آخرش باید نیستین وقتی که مزدلفه میرین کو در نیم شب باید که حرکت کنید به سوی چی میگن عرفات در عرفات از برآمدن آفتاب تا نشستن آفتاب قلیبی بین عصر شام باید که در عرفات باید باشین بعد نمازی بعد این خلاص که با وجود نماز شام و خفتن یک جا میکنن میخوانن در عرفات هم در مزدلفه هم مثل حجیا بعد هم نماز رو یک جای خوندن بعد میگن به طرف مینا روزی که یک روز پیش از عید تصور میکنه هم یک قاعده خوش داره برای وقتی که در چیزی که در میمونی رسم میمونی که مثلا نمیدونی که چیکار کنین همون راه بالاتون میگه که روان همون شیخایی که در عربستان در همون وقتی حج عمره دو تا شیخ شتگیان بو بر به برن تصور میکنین که یک دیولا که بینشون خود چی میگه نمیخواد یک رنگ یک پرده نمیخواد یک коробка кардон задагӣ ай тирезаш ӯ тараф мардако саволҷо мекунад ай тарафаш занако саволҷо мекунанд о чӣ рафқати мебинӣ ассалому алайкум мегӣ ва мегӯ ва алайкум ассалам ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ва мегӯ инди суал ана уриду ан аърифа када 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 ва мегӯяд ки таиб ана асмаъук мегӯ асмаъуки мегӯ масалан гӯш мекунам баъд мегӯяд ки ами хел алмаръа индаҳа ҳайд ва када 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 мегӯяд мисол роҳбалотон арабидонаку меян савол мекунанд саволро меяд мисол дар мардакотон мегӯянд шавҳаротон бошад набошад рӯйрост омада мегӯянд ягон дар талаб кардани ҳақиқати кор аст худо шармдор шармадор мебияд рӯйрост мегӯяд ки ин хел кардан дар кора мисол агар касе ки ҳайз шудагӣ бошад касе ки мисол чизе ки мисол занона чӣ мегӯянд вай доир ба зан мард аст аз чизе ки ом аст умумият дар байни шумо метавонем биёд ки кай дар макка бояд истем кай макка бояд баромада дар мино рафта истем кай мисол аз макка ба мисол муздалифада чӣ қадар бояд истем муздалифада чандта санг бояд мо бояд бо ҳам гирем дар бораи санг шумо гуфтагӣ будем ки чандта санг бояд гирем барои шайтона занг задан барои рӯзи якум чандта шайтон занг мезанад рӯзи дуюм кадом шайтон занг рӯзи сеюми дар мино будан кадом шайтон занг мезанад дида ҳар кадоми ино шарти худша дорад баъд ана чиз дар арафот чӣ хел месем дар рӯзи арафот тамоман гап задан мумкин нест ягон гапи беҳуда гап задан мумкин нест дар рӯзи арафот мо дар ҳамун хаймаҳо амри маъруф карда меистанд амри маъруф дар ҳама ҷо ҳаст дар рӯзи арафот мо дар ҷое ки момо ҳаво ҳазрати одам алайҳиссалом хӯрдагӣ дар оҷо мебарем фақат дар оҷам дуо мекунем дар ҳамун рӯзи арафот мо дар арафа истодагем ман хе дуо кардастам ки вайш борони раҳмати Аллоҳ таоло борон саршид гарм мешавад ку хе борони раҳмат меояд борон саршид ман гуфтам ки ай борон шудаг ман бояд фуром бирам дар болои сангҳо баромадаги дуо карда будам дар арафа ки яке ҳам хе дастам барошон нигоҳ кардам ки дар болои сарам якта араб занак ҳам хе истода зон тикша бо тарафи ман қабида ки дар ман борон шуда оам дуо кардаиста чӣ хе маро бигӯ ки раҳмат бигӯ тарафаш ба арабӣ ки оам дуо кардаиста ман хе дуо кардам ки як борони хе раҳмат омадам хеле салқина кард оби шафақом хеле шуда оам борон бас шид дар арафа модам хеле шид ба агар ки борон набошад ку бо ваё об мешапанд салқин мекунанд ҳамон ҳоҷиёра об шапак доранд хел чизҳои баланд задагианд хел ранги чӣ мегӯянд об мешапанд ҳоҷиёра ҳамин хел баъде ки хӯрокашон барои ҳоҷиё 20 сумаи медисинашонам 20 сум беочират мера дар ёдтон гирем ки барои ҳоҷиё медисина беочират бояд бошад 20 сум бояд бошад вақте ки ҳаҷ меравед ё ки умра меравед дар вақти мо рафта будем хеле буда бо қонуношон бояд дигар шидагӣ набошад ана таом да ҳамун мино 3 шабу 3 рӯз ки мо хӯ рафта будем мехезем таому хӯрока нӯшокаро дар пеши хонандагӣ хоб мехезем чиётон тайёра мехӯрем мерем ай паси шайтон санг занӣ шайтон санг мезанем мебинем обедтон тайёра меёрад пеши мемонанд уҷоям вай хедагианд чӣ мегӯянд вобаста кардагианд ки завтрактон дар пештон меёранд мемонанд мехезем шайтон санг мезанем мебинед дар пештон обедтон тайёра бо шаб пеши хӯроятон бо меёрад дар пештон тақсим мекунанд мемонанд хӯрокара дар арафо рафтаистем мошинои истодагие сок мехоҳӣ хе месиб мепартоянд сока мегирӣ нӯшида мери мисол мерид то ҳамон арафо ҷои дуо кардан ҷои истоданда хӯрока метиҳанд мисол якта чӣ мегӯянд банан метиҳанд якта мошин яктаи банан партофта як мошин яктаи мандарин партофта мошин яктаги сок партофта ҳар кадомаш ҷами якчи мепартоянд касе ки бихалт касе ки дар даст гирифт мегӯянд ку Аллоҳ таоло дар ояти Қуръон касе ки аз худо метарсад ризқа он ҷо метаги ӯ мегӯяд дар ки ҷое ки дар даст меафтам ризқи Аллоҳ таоло мегирӣ мехӯрӣ
мусор парта рафтан намегирӣ. Ӯ ҷо нест ки мусор буком дар ҷо парта кунам. Мехарӣ дар як ҷо мепартӣ ки таги пӯи одан исо налағжана афтан пичоқ пана мелағжана ко. И мерен мисол дар як пакетак дар як ҷо киста парта ки одам наҷақа нағалта мисол нисбати пичоқи банан дар назар дорам. И хушон баъд ҳамин мусоре меша ки тоза мекунам баъд. Бале. Тоза қаде истиян мусор гирифта. Дар он ҷо мебинем ки тоҷико ош пухта истиян. Ош тоҷикӣ мегирен як оша мезанен мерен мисол. Фақат хӯрдан мумкин аст. Мехӯрен ай паси ибодат мешавен. Гап занӣ мумкин нест. Дар ҳамон ҷо бо микрофон эълон мекунад ки гап назанен, зикр кунен, мега бихӯреду бинӯшед, мега ояти Қуръон омадаки бихӯреду бинӯшеду худованд фаромӯш накунед, мега бихӯреду бинӯшед, мега гишна намонед, ташна намонед, ки мега ибодат кунед, зикр кунед. Барои ки қабули ҳаҷ дар Арафот аст. Ано Арафот рӯзи қабули ҳаҷ аст. Касе дар Арафот магазин мерава, харидкунӣ мерава, гапи беҳуда гап мезана, ҳаҷа бигирем вай мекунад, аз даст медиҳад. Вале рӯзи қабули ҳаҷ ҳамо Арафот аст. Барои кадоми то ҳаҷ мерен бо эҳтиёт бошед. Мисол ки хӯрдану нӯшидан мумкин аст, ине ки гап задан мумкин нест. Фақат гӯш мекунен. Касе арабиро медона, амри маъруф дар он ҷо мекунанд. ёки ояти Қуръон хондастиян, ёки намедонед зикр фақат мекунед. Мерен дар болои санг месаед, зикр мекунед дар он ҷо. ма ки бо гурӯҳмон ки будем, гурӯҳмон ки ҷудо нашудам, рафта ба ҳамроҳи шумо омада дар он ҷо зикр карда истода. Вагар ман арабиро мефаҳмам, ки метавонистам барам дар ягон хайма даром, арабӣ мисол вай гӯш кунам, мавъиза гӯш кунам. Лекин ба хотири мисол занҳои гурӯҳмон ман ба ҳамроҳишон рафта дар он ҷо дуоҳое ки дар он ҷо чихе дуо хонда меша, ба мувофиқи суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам истода дар он ҷо дуоҳоро нишон дода, хонда истодем дар Арафот. Алҳамдулиллаҳ. خب من خیلی زنده سلامت خانم باشین. поделиться, лайк, подписаться фаромӯш накунед.